ман Муборис Достиев хонандаи мактаби МАС синфи 9 мебошам. Шуғли дӯстдоштаи ман ин овозӣ мебошад. Дар хонаамон мо 7 нафар ҳастем, бо ҳамроҳи ҷиёноям 2 нафари дигар буд. Охирон кенҷакӣ. Синфи 9 мехоҳам. хоҳиши падару модар ва худам барои он ки ман аз хурдсолиам ба мактаби англисӣ рафта, дар он ҷо забони англисиро ёд гирифтам. Олимпиада ҳамин октябр буд, чандум буд, муаллимаи забони географияи ҷаҳонамон омада ба мо гуфт ки як олимпиада мешавад бо номи Teen Eagle, метавонед дар он иштирок кунед ва агар ки гузаштед ба Лондон меравед ва ман бисёр мехостам ки ба Лондон равам. Дар он олимпиада иштирок карда гузаштам ва дар 18 июл бояд ба Лондон равем. Дар он ҷо боз олимпиада мешавад, ҳамин олимпиада дар он ҷо мешавад, онро давом медиҳем. Баъд аз он ҷо ҷо мегирем. Ми кӯдаким да 3 кинода бозӣ карда будам. Якш Адолат, якш Азман маро буд. 3 китоб навистагиам. Дар вақти хурдсолиам ҳамин ҳаваси китобнависӣ аввал надоштам. Баъд як бор афсона навиштам, падарам махул шид. Дар он вақт ман аз сум дод, 50 сум дод, чанд сум дод. Хурдсанд шидам, баъд гуфта кай афсона менависӣ, дигар ҳам хеле сум метиҳам. Ҳамада як мотиватсия мешавад ки ман дигар ҳамун китобнависиро сар кардам. Аввал англисӣ қат менавиштам, баъд тоҷикӣ қати. Ҳозир китоби англисӣ роё кардагием, Америкада роё кардагием. Бояд агар хатогӣ дошта бошам меовам, баъд китоб мекунем шамола. Дар оянда мехоҳам лётчик шавам. Аз ҳамин кӯдакиам мехостам лётчик шавам. Бисёри одамо гуфтанд ки метавонӣ дигар касбҳоро бигирӣ, экономист ягон чиям хеле зур шавӣ. Негуфтам. Ҳамин агар кӯдакӣ мехостам лётчик шавам. Вақте ки ман ҳамин самолёт мештам, ягон ҷо мерафтам, ҳамин хеле эҳсосоти дар дили ман медромад ки хирсанд мешидам ҳамин ҳаво буданамда. ҳамин аз самолёт мефуромад, бо камакак зиқ мешидам, мефоридак, ман дигар нафуромаяму. Баъд дар бораи ҳамин самолёт чанд бор хонда будам. ютуб дар медромадам, дар борашон мавзӯъ ягон чи меёфтам, медидам, ё ки ягон дар борашон ягон чи навиштагӣ буд мехондам. ҳамин чи ман дар ҳавас шид ки ман бояд лётчик бишам. Ман кӯдакам будам, ҳам хали мегуфтам як бор лётчик бишам. Не, ман худам хали одами тарсончак нестам. Дар зал мерем, мақсад медавем, турник ягон чи мекунем. Брус ягон чи мезанем. Гуштинг баъд аз зал камакак мегирем, греплинг ягон чи. Ман ҳамин тобистон дар Турсия рафта будем. Мақсад либоса гирифта будам, ҳозир бизнес кардам. Ман ҳамин худам ҳамин кино сум кор кардагием. Ман одаме ҳастам ки форам сум ҷамъ кунам, сум хуб ҷамъ мекунам. Ман бисёр сум ҷамъ карда будам. Таи ҳамин 20,000 сомон ҷамъ карда будам. Баъд мора гирифта мақсад сум ҷамъ кардам, рафтам либос гирифтам. Айдадам ҳам сум гирифтам. Камакак сум гирифтам, бо айдадам суми гирифтагим бо сумш додам. Болои сум монда додам. Ай китоби навиштагим ҳам сум гирифтам. Мақсад кай ҳамин сиёмамол мерафтаем. ҳамун соат ҳам медид мегуфт соати зурай. Чун намегирифтак шав. Ман бисеб шид. Яке ҳамин реклама ҳамин Инстаграм да меояку историёда. Ҳам омадак дидам, гуфтам оз бе ҳамин сум дорам, гуфтам. Бе ҳамин дадам да ҳамира бихарам, гуфтам. Гирифтам заказ кардам, овардан шав. Шав ҳамин соат 12 шид падаркаш кардам. Ҳамаш аввал ман гуфтам ки ҳамин кай афсонаҳо ман менавистам, якм тоҷикӣ наменавиштам, якм англисӣ менавиштам. Барое ки чихе бигӯм англисӣ да ман дай хали осонтарай. Чихе мегам? Осонтарай ман дар мақсад навиштам ба англисӣ. Менавиштам, баъд тоҷикӣ хат менавистам. Гузаштан да ку агар ҳамин китоб абхонӣ мегузарӣ. Бисёр мо гузаштам, бо чанд тамона гузаштам. 2 ҳафта пеш олимпиада кардем. Ина мумкин 6 рӯз шида боша ҷавобш биромадан дада. 10 рӯза ҷавобш мебиромад чун. Барое ки уҷа чанд давлат будак. Ҳамада бисёр Озарбойҷон иштирок карда будам. Ба англисӣ алкемистай, ба тоҷикӣ алхимика. Тоҷикишам тарҷима кардагиам. Пауло Коэльо навиштагиам. Баъд чи омада буд? Як мультик омада. Бо як мультики дига омадаги буд. Как приучить дракона, How to train the dragon. Мо омада буд. Бояд мегуфти ки масалан ҳамун чукока
او درکانش یک جای افت چی با درکانه را زد امی سانتیاگو چی با خونه شون برآمده رفت چند سمایو تاش گرفت چند تنگه تیلو گرفت بعد اخیر دا یک جای افت یک معنی امی کتاب چیه کی پیشش برآمد الکیمی کی بود چند ساله بود یک جای الکیمی که افت نه خیلی سوال آمده بود why Santiago get help from his house why how much coin he get from his dad for which woman he go to understand his dream what in the end from where he find that jewelries that gold everything who was that king that old king بعد از کتابی الخیمیک رو خوندم من همون رو فهمیدم که همه آدم باید به آرزوهای خودش برسند در جا شیشتا فکر نکند که من باید همین خیر کنم رفته هدف کند که به آرزوهاش رسد بعد از کتاب الخیمیک رو خوندن این به مثل شیار به من شد که من باید به همه آرزوام رسم خورتالا من به شما میخواهم که بسیار دانش آموزید پدر مادرانتان رو حرمت کنید تاجیکان که داشتند شاههای بزرگ داشتند صدرالدین عینی سینا که تمام آدمان دنیا میخواستند از وطن آنها باشند شما یکی از آن آدمان بزرگ شوید که دیگر دولت ها خواهند که شما از دولت آنها آمده در آنجا به مثل من رفته خواند و در آنجا زندگی نمایید